Салом алейкум дӯстони гиромӣ, номи ман Ёқубҷон Маҳмадшоев, ман духтур уролог, андролог. Чӣ хеле ки медонед, баъд аз оператсияи варикоцеле дар он ҷо буриш майда мешавад, мо стерилный самоклеящий пластир истифода мебарем. Пеш дар Федератсияи Русия аз пластири Космопор Е истифода мебурдам. Дар Тоҷикистон ҳамин қадар кофтам, дастрас кардан натавонистам. Маҷбур шудем ки мо именно ҳамин хел брендвори, ҳамин хел сифати хубро пластир ба монанди Космопор Е заказ кунем. Ҳозир наздиктар биёд нишон медиҳам. Ҳамин хел пластири аст, бренди Евромед, стерилный аст, то есть тоза аст, ягон бактерия надорад дар дохили упаковкааш. Баъд аз оператсияи майда ҳамин хел пластири мо истифода мебарем. бениҳоят удобный аст ва беморон метавонанд дар хона, дар шароити хона худашон перевязка кунанд. Он як тарафша мекушоем, хоб, мечаспонем. И все, перевязка сделана. Пеш аз перевязка спирт хотя обработка мекунем и заклеивается. Но гуфта намонад сифаташ бениҳоят хуб аст ва нархаш ҳам нисбат ба оригинальни Космопор Е 2 баробар арзонтар аст. Ин хели пластирро шумо метавонед аз клиникаи Евромед дастрас кунед. Агар ба шумо дар кор бошад, марҳамат биёд ба клиникаи Евромед, мо ба шумо медиҳем. Ягон проблема нест. Ташаккури зиёд.